шумо мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус. ба ҳама намуди молҳои мо суроға кӯчаи озодӣ паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин, шитобед то хариди қулай намоед. салом тамошобинони иззатманд. барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро тариқи телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. ин лаҳза шумо имкон доред вобаста ба фаъолият ва дастоварду натиҷаҳои хизматии мақомоти милитсия дар ҳафтаи сипаришуда маълумот пайдо намоед. дар студия бо шумо Морухсор Таваллузода. дар шаҳри Душанбе як ҷавони 21 сола бо ҷурми дуздӣ боздошт гардид. гумонбаршуда дар ду далели ҷинояти дуздӣ гумонбар мебошад, ки яке аз дохили воситаи нақлиёт ва дигаре дар дохили мағоза сурат гирифтааст. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ дар натиҷаи доир намудани чорабинҳои оперативи ҷустуҷӯӣ ин дузди ҳарҷогардро ғофилгир намуданд. тафсилоти бештар дар гузошти Сироҷдини Шакурӣ. насби камераҳои назоратӣ дар дукону мағоза ва дигар марказҳои хизматрасонӣ пеш аз ҳама барои таъмини бехатарии худи соҳибмулкон равона гардидааст. ин навори лаҳзаи содир намудани ҷинояти дуздие мебошад, ки барои ошкор ва дастгир намудани гумонбар ба кормандони милитсия мусоидат намуд. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ ҳамчун гумонбар дар содир намудани якчанд лаҳзаи ҷинояти дуздӣ Шаҳрванд Раҷабов Саидҷон Нуралиевич санаи таваллудаш 23 октябри 2003 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Ҷаббор Расулов дастгир карда шуд. зимми санҷиш муайян гардид, ки гумонбаршуда пеш ду мартаба бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шудааст. аз ин ба худ хулоса набараварда такроран дар ҳолати рецидивӣ даст ба содир намудани ҷинояти дуздӣ нав задааст. аз ҷумла номбурда санаи 3 январи соли ҷорӣ тахминан соати 14 ҳангоми дар кӯчаи деҳотӣ қарор доштан аз дохили автомошинаи тамғаи Opel Astra, ки ба Шаҳрванд Одинаев Далер сокини шаҳри Душанбе тааллуқ дорад, як адад ҳамён бо 8000 сомониро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. آنجا یک نفر برآمد طرف بانک در آمد. وقتی من ماشین نگاه کردم ماشین دراش خوبی بود، تریزه پیش کم تا پایان بود. بعد ابران طرف بانک در آمدم، طرف بانک در آمدم نگاه کردم که صاحب هم автомашина در پیش خزینه امانت بانک ایستاده بود، دلار برای دلار مایده کردن در آمدگی بود. دیدم که با $1000 مایده کرده است بود. بعد برآمدم طرف автомашина رفتم همه طرف نگاه کردم که صاحب автомашина میفروشه یا نه، که نه وقتی نبرآمده ما را در پیش автомашина طرف پاساژیر که اونجا میشینه اون طرف هوی کردم سونکا را دیدم که دامش سونکا بود پیش. وقتی در автомашина را هوی کردم در автомашина سونکا بود. اون سونکا را گرفتم اجازه سر غیب زدم. номбурда ҳамзамон моҳи октябри соли 2023 аз хазинаи мағозаи молҳои рӯзгор воқеъ дар кӯчаи Неъмат Қарабоев 1500 сомонӣ пули нақдро низ тасарруф намуда ба ҷабрида зарари пулӣ расонидааст. аз хона рӯзи 22 октябр ба мақсад дуздӣ баромада аз тарафи автосентр мағозаи молҳои сохтмонӣ дар омада ба мақсад дуздӣ. дар он ҷо фурӯшанда истодагӣ буд ва як фурӯшанда пурсидам, ки ба ман молҳои сохтмонӣ дар кор. баъд фурӯшанда ҳамоншуро ҷамъ карда иста буд, ки он вақт ман дуромадам тарафи кассаш рафтам. кассаш бо маблағи 1500 сомон дуздидам. бо назардошти ҳолатҳои мазкур нисбати гумонбаршаванда Раҷабов Саидҷон طبق طلبات ماده 244 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده مورد تفتیشات پیشکی قرار دارد.
гарчанде дар барномаҳои қаблӣ оиди кирдорҳои дурӯғини сейргарон гузоришҳои омода кардаву тавассути шабакаҳои телевизионӣ пешниҳоди сокинон гардонида бошем ҳам ҳанӯз бархе шаҳрвандон барои кушоиши кор дармони дард ва дигар мушкилкушоиҳояшон ба назди чунин ашхос мераванд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Данғара ва дӯстии вилояти Хатлон ду далели ба сейру ҷодон машғул гардиданро ошкор намуданд. амалҳои хурофотпарастонаи ба мисли сеҳру ҷоду ва фолбинӣ ки содиркунандагони он шаҳрвандони хурофотпарасту гумроҳро ба доми макри худ мекашанд, кирдори зиддиқонунӣ ба ҳисоб рафта дар ин самт ҷавобгарии маъмурӣ ва ҳатто ҷиноятӣ пешбинӣ гардидааст. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Дӯстӣ бо доир намудани чорабиниҳои санҷишӣ як нафар сокини ноҳияи мазкур, зани 44 сола Бегмуродова Бибисанг, ки бо ҳар гуна макру рангҳои ба худаш хос ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул буд, боздошт намуданд. Номбурда бо истифода аз ҳар гуна ашёҳои карахт ба муштарионаш ваъдаҳои беасос медиҳад, ки гӯё сеҳру ҷодуи онҳоро бароварда барои муносибатҳои оиладорӣ, меҳру муҳаббати хонаводагӣ, кушоиши кор ва ҷимбарорӣ ба онҳо кӯмак мекарда бошад. мутаассифона бештари муштариони ин нафарони ба ном фолбину ҷимбарор занон буда бо маблағҳои ҳангуфт аз мушкилосонкунони хеш дармони дардашонро меҷӯянд. дар ҷараёни санҷиш зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии номбурда қулфу калид, собун, муиссар, сӯзану ришта ва як миқдор тӯмору таштоб дарёфт ва мусодира карда шуд. нисбати Бегмуродова Бибисанг бо моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримаи маъмурӣ татбиқ гардидааст. илова бар ин ҷиҳати минбаъд ба ин амал машғул нашудан ба таври қатъӣ огоҳонида шуд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ ва амалисозии чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ ҷинояти интиқоли ғайриқонунии воситаи нашъатдорро ошкор ва 1 килограмм воситаи нашъатдорро мусодира намуданд. гузориши подполковники милитсия Акбар Шарифӣ дар ин хусус омода гардидааст. ба хариду фурӯши воситаи нашъатдор даст задани марди рӯзгордида шаҳрванд Бошукуров Баҳром Рустамович соли таваллудаш 1959 иstiqomatkунандаи шаҳри Саравшан ҳодисаи таассуфовар аст, зеро дар ин сину сол ба ин дараҷа гумроҳзадагӣ, интихоби роҳи нодуруст ва ҷиноятии рӯзгордорӣ қобили қабул нест. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ аз номбурда ба миқдори 1 килою 17 грамм воситаи нашъатдори намуди ҳашиш мусодира карданд. гумонбаршуда дар ҷодаи Нашаҷалобӣ шахси тасодуфӣ набуда барои ҳамин гуна кирдор дар Федератсияи Россия ба муҳлати 10 сол аз озодӣ маҳрум гаштааст. аммо шукри озодӣ ва ҳаёти осоишта накардан ва роҳ гирифтан дунболи одати бад боз вазъияти ӯро дар сину соле ки ба истироҳат эҳтиёҷ дошт ногувор сохт. чикор кардед ки кормандони милитсия шуморо боздошт кард? маводи фурӯхтанӣ шудам. чиза фурӯхтанд? маводи нашавор. чӣ миқдор буд? 1 кило. касе ки ҳамин ба даст мезан накунӣ, ин оқибат надорад. фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ нисбати гумонбаршуда Баҳром Бошукуров давоми 2 моҳ идома ёфта ба пуррагӣ дар ҳудуди шаҳри Истаравшан роҳандозӣ шудааст. айни ҳол бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 қисми 3 Кодекси ҷиноятӣ ва татбиқи чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс чорабиниҳои оператививу тафтишотӣ барои муайянсозии шахсият ва боздошти нафароне равона гардидааст ки алоқамандии онҳо бо ҷинояти мазкур ҷой дорад. дар баробари ворид гардидани ариза ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки дар хусуси кирдори ба ҷомеа хавфноки дуздӣ маълумот медод, бо ташкили гурӯҳи фаврии тафтишоти милитсия тавонист дар муддати кӯтоҳ шахсияти гумонбари силсила дуздиҳоро ошкор ва ӯро боздошт намояд. шарҳи чапдастиҳои гумонбар дар гузориши навбатӣ. кормандони шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ки муроҷиати ҷарбдидаҳо ба он асос гузошт, кажрафтории навраси 17-солаеро ошкор намуданд ки дуздӣ аз нақлиётҳои мусофиркашонии беназорат, аз ҷумла воситаҳои нақлиёти тамғаи Мерседес Спринтер ҳадафи яғмогариҳояш мебошад. гумонбаршуда сокини ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳия буда шурӯъ аз моҳи декабри соли 2023 то лаҳзаи боздошт моҳи феврали соли равон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти хистеварз дар 8 ҳолат дуздӣ содир кардааст.
тасарруфкориҳо асосан дар бевақтии шаб аз соати 23 ба он тараф содир шуданд. бо ворид шудан ба дохили нақлиёт тариқи кушодани оина маблағҳои дар он ҷо нигаҳдорӣ шуда тасарруф мешуданд. аз 200 сомонӣ то 1500 сомонӣ маблағест ки соҳибони воситаи нақлиёт аз чапдастии Наврас зарар диданд. سنه 11 январ شب 12 همین یک بار ساعت یک برام همونجا تیز بود گشت سحری کار میرم گفته برام ماشین اینجا دکومنتو تید این برده چوک شدگی انا 108 تومان تانگه یک تیغ پاسپورتی ماشین شهادتنامه ماشین رقم دولتی اش انیوای نمری سفید کی بود این نمری زد خدا مانده همون یک اون دوزکی دراندگی به خود گلون رفتگی. мақомоти милитсия маҳз бетаваҷҷӯҳии волидонро заминаи каҷрафторӣ медонад. тасдиқи ин гуфтаҳо дар он дида мешавад ки дуздиҳо аз соати 23 то соати 1:30 дақиқаи шабона содир мешуданд. на дар ҳама ҳолат гумонбаршуда нақлиётҳои дар кӯча беназорат гузоштаро ҳадаф қарор додааст. ҳатто ғайриқонунӣ ворид шудан ба ҳавлӣ ва аз нақлиёти дар дарвозахона гузошта шуда низ гумонбар дуздӣ содир кардааст. хабар медиҳад тафтишоти пешакӣ. оқибати бадрафторӣ ба он анҷомид ки нисбати Наврас бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. ин аст натиҷаи ҳамон бепарвоиҳои волидайн ки ноболиғи тасодуфан ҷиноят содир карда то ҷинояткори касбӣ камол ёфта сарнавишти хешро доғдор сохт. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза. гузоришҳои мазкурро ба хотири пешгирии ҷинояткорӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шумо манзуратон намудем. хайр то ҳафтаи оянда шоду пирӯз бошед.